мешавад ки дар шаҳри Хуҷанд кормандони муассисаи давлатии кабудизоркунӣ ба шинонидани лолаҳо шурӯъ карданд. ин лолаҳо беш аз 7 намуд ранг дошта аз Голландия ба Хуҷанд оварда шудааст. шаҳри Хуҷанд дар фасли баҳор лолазор хоҳад шуд. ҳоло кормандону гулпарварони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии кабудизоркунӣ оғоз аз соли 2022 инҷониб дар мавзеъҳои маъмурии марказии шаҳр ва иншоотҳои ҷашнӣ ба шинонидани пиёзаки гули лола шурӯъ карданд. бино ба иттилои масъулин то имрӯз беш аз 400 000 дона тухми гули лола аз Голландия тавассути Федератсияи Русия ба вилояти Суғд оварда шудааст. тухми лолаҳои шинонидашуда дар шаҳр 7 намуд ранг дошта дар моҳи март арафии ҷашни Наврӯз мешукуфад. ҳамчунин таъкид гардид ки ворид шудани пиёзаки лола аз Голландия ба Суғд боз ҳам дар назар дошта шудааст. лолаҳоро вақти шинондан дар минтақаҳои худому объектҳое ки ҷашнӣ доранд дар ҳамонҷо мешинонем. баъд дар шинондани лоларо дар муайян ҷо ки дарози чуқурияш 10 сантиметр то барашба 12 сантиметри шинонда истодаем ҳозир ба сарагрономи корхонаи воҳиди давлатии коммуналии кабудизоркунӣ ва гулпарварии шаҳри Хуҷанд Эргашой Гадойбоева мегӯяд, тухми лолаҳои ба шаҳр ворид шуда ба вазъи ҳавои имрӯза тобовар буда ба муҳити шаҳри Хуҷанд мутобиқат мекунад. масъулин гуфтанд ки шукуфтани гули лола ба вазъи обу ҳаво вобаста аст. агар ҳаво на он қадар сард шавад, лолаҳо пурра дар арафии ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ мешукуфанд. дар акси ҳол, яъне сард омадани вазъи ҳаво, лола дертар мешукуфад. аз рӯи гуфти гулпарварон, лолаҳои голландӣ аз марҳилаи кӯракбандӣ то пурра шукуфтанаш ҳамагӣ 20-25 рӯз ҳусни шаҳрро зеб медиҳанд. имсол теъдоди тухми гули лола ки дар шаҳр шинонида мешавад, назар ба соли гузашта нисбатан зиёд мебошад. аз соли гузашта имсол лолаҳои оварда ҷудоям ба зебанд. пиёзакош калони хушрӯй ҷудоям ки заминба шинондан ба нағз ваҳо. дар шароити мо лолаҳо мутобиқанд, ҳавоҳои мо мутобиқ, тез мешукуфанд, нағз мешукуфанд. ҳавоҳо нигоҳ карда декун. шинонидани пиёзаки гули лола қоидаҳои худро дорад. гулпарварон мегӯянд, бояд фосилаи шинонидани гули лола на кам аз 12 сантиметр бошад. корҳои шинонидани тухми гули лола бошад то охири ҳамин ҳафта пурра ба итмом расонида мешавад. зеро баъди шинонидан онро назорат карда хуб нигоҳубин мекунанд, то ин ки давоми 2 моҳ, яъне то ҷашни Наврӯз гули лола пурра бояд шукуфад. тагес мешиноним, билола мешиноним, замистон ба билола, тагес, ҳамин хел гулҳоя мешиноним. обод шудост, ҳама ҷои моҳо обод кардостем. ҳамин бим агар ҳамин лола шукуфтаса моҳи мартба мо завқо мебад, одамоям умда сурат мегиранд, завқ мекунанд. имсол дар шаҳри Хуҷанд дар умум бояд 1 миллион тухми гули лола шинонида шавад, ки ин рақам дар муқоиса ба соли 2021 200 000 адад зиёд мебошад. мақсади асосии шинонидани тухми гули лола ҳам ин зеб додани ҳусни шаҳри Хуҷанд дар арафии ҷашни Наврӯз маҳсуб мешавад. ин иқдом ҳамасола дар мавсими сармо рӯи даст гирифта мешавад. зеро ҷашни Наврӯз дар вилояти Суғд низ бо шукӯҳ таҷлил карда мешавад, ки дар ин вақт шаҳрро лолаҳои рангоранг иҳота карда боз ҳам ба зебогии атроф ҳусни дигар мебахшад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.